ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони ҳамешагии канали Авто ТВ. Дӯстон хуш омадед. имрӯз 9 январи соли 2026 навори бениҳоят ҷолиб кардем бари шумо. Автомобилҳо дӯстон аз ҳар намуди автомобил ҳаст дар навори имрӯза. ба маълумоти шумо ма бирасонам ки агар бошад ҳамин хел техникаҳо, хонаву квартирау чӣ молу маҳсулот барои савдо, метавонед ки дар рақамҳои рӯйнавор буда дӯстон муроҷиат кунед. хулас қиссаро кӯтоҳ мекунем. мақсада олӣ меҳмонҳо навомагию ҳатман обуна шаванд. аз шумо ягон чиз намеояд бародарҷоно. бародарҷоно комментария кардем ки ака мерседес ё ин ки BMW боша, агар хоҳишмандем пешниҳод ки ина бародаро равон ки карданд, имрӯз баъри шумо пешкаш мекунам. хуласи гап тамошо кунем бародарҷоно. навори имрӯза бениҳоят навори олӣ аст. ба эълони аввал мегзарем. Opel Vectra A дӯстон айни ҳол дар шаҳри Душанбе аст. солиш 95, бензин ва газ. 24500 сомонӣ нарх карда истоданд. боз муомилаш аз номи канали мо ҳатман бардоро фаромӯш накунед. 1.6 мотор, механика коробка. ҳолат ба шумо маълум. балон 80% мега. гази бензин кор мекунад. ана бо арзон мешавад. пробегаш 165 000 пробег дорад. ҳуҷҷат надора бардоро. алиш мешавад ба ягон мошини Элантра. солҳои 2017 мега. болои мақсад бо хидм маблағ метам. хуб дӯстон марҳамат кунед, ду рақам яка гузоштагиай, ҳам WhatsApp ва ҳам дасти яка. охираш 3403 дастӣ ҳам WhatsApp, 2737 дастии русӣ ҳам WhatsApp. дуюм эълон мегзарем дӯстон. любителои мерседес агар ҳаминҷа бошен, се класс имрӯз аз фархор равон кардан баъри шумо пешкаш кардем. 99 сол 65 000 сомонӣ нарх карда истоданд. мотори 1.8 аст. коробка бошад автомат. бензин ва гази евро 4 задагиай. ҳамаш яъне ки қоидави кор мекунад. коробка автомат. бардоро бо нархи 65 000 сомонӣ. хуб ҳуҷҷатош буд чидагӣ мега. 4 балони нормалӣ дорад. мотор хадавоиш бошад, инаш 100%. касе ки ҳамин намуд автомобилда завқ дорад, хоҳиш дорад, мақсад нияти мошин гирифтан дорад, марҳамат. ба таби дилтон бошад. гуфтем одам ки вкуси шумо боша, метавонед ки хайр кунед. мошинча вроди бад нест. тозак, ягонҷош царапина надора бардоро. як дист гаштагиай. сеюм эълон мегзарем. бинед дӯстон, мехлапат беҳад арзон ё гарени қиматан. шербачо гарени қиматан. кадом бародаре ки агар дар кор бошад, ҳамин видеои мара паделиса кунед то ки бибинад. дар шаҳри ҳисор аст. 2014 солаш. солаш 2014 се кубай. хуб 195 000 сомонӣ нархи ҳамин мехлапат. ина бародарҷоно, касе ки ҳамин техникада яъне ки дар корш боша, агар марҳамат занг занед. рақамҳои +7 922 930 82 62 ё ин ки дасти яка монда рақамҳо дар поён ҳаст, занг занед. чорумин эълон мегзарем дӯстон. легенда омад. ба ҳазор тамошо кунед. 5 серияси BMW 98 сол дар ҳамин Душанбе қарор дорад. бале мотор каме гаронтар дӯстон. 35 000 сомонӣ нарх, танҳо бензин. коробка бошад механика. любителои BMW, любителои легенда ҳаминҷа бошан, агар рақамҳои ака 100 60 06 97. ана инҷа мотор аст бардоро. агар мошина рафт омад нафаҳмед, надонед чӣ хеле будан ҳолат састаянша, метавонед ки қати хитон дӯстон усто баред. дар ҳолати хуб қарор дорад. транзит. хуб транзит снятия бардоро. ҳуҷҷат, налог, утилизатсия ҳамаша нав кардагӣ мега. салон бошад, кузов боша, ҳамаш тозак дӯстон. мотор коробка 100%. панҷумин эълон мегзарем. боз 5 серияси ира боша, солаш бардоро 97 аст. айни ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 33 000 сомонӣ нарх. фаромӯш накунед.
танҳо бензин. Коробка бошад механика, мотор каме гаронтар дӯстон, калонтар аст. 2.5 BMW дӯстон гарани бисёр мехӯра. Касе ки мисол мошина нафаҳма пеш аз харидорӣ кардани чунин автомобилҳо бисёриҳо яъне ки бале мегӯянд ки мошини капризи намешидан, лекин бардоро барои чотка ҳай кардан бихоҳе ки зиндагӣ кунӣ нормали маромад занг бизанед дар ҳамин рақамҳои рӯи навор буда. Шашум эълон мегзарем. C-Series ҳолат солиш нав, салон тоза, коробка автомат, мотор бошад дҳай, бензини холӣ, 65 000 нарх дар Душанбе, соли 2007, C-Series мено. рақамҳои 938 85 1904 дӯстон марҳамат занг бизанед. дар ҳолати хуб қарор дорад. масъалаи иваз ҳаст, яъне алиш ҳам мешавад. ҳуҷҷатҳо 1 сола, утилизатсия ҳам дорад. дигар чӣ тон мефора бардор ҷуно? C-Series легенда, касоне ки харидор бошад ба капризиш нигоҳ накунем, бардоро маъқултон боша бихаред. ҳафтум эълон мегзарем. боз C-Series дӯстон дар Душанбе, ира солиш 99. дар пеши ин Мерседес, дар хафо BMW. хатон бардоро дар комментария бинависед кадомиш ҷолибай, кадомиш мақсад назар аст, кадомиш зебо. 45500 сомонӣ нархами автомобили имрӯза. бензини холӣ, мотор бошад 2.5, коробка бошад механика. рақамҳои 711 58 77 11 маълумот занг бизанед. мошин 100%. ҳуҷҷатҳо бошад 5 моҳи дигар мондагӣ, танировка ҳам 5 моҳ мондагӣ дӯстон, утилизатсия дорад. агар ки харидор бошед занг бизанед, харидор набошед дӯстон хоҳишмандам мегӯям занг задан шарт нест. эълони ҳаштум мегзарем. бардорон азиз, Mercedes Benz C-Class солиш 2001 айни ҳол дар Душанбе қарор дорад. бинед чӣ хеле автомобили зебо. мотор 1.8, бензин ва газ. салон даруни автомобил бениҳоят кушод аст. 40000 сомонӣ нарх, механика бошад, коробка. рақамҳои 112 26 охириш 4 то 1 маълумот занг бизанед. срочна баъд фурӯша мегӯям. дар ҳолати хуб қарор дорад. ҳуҷҷати солона дорад то 08/2026 ҳуҷҷат ҳаст, яъне утилизатсия ҳам ҳаста. харидори конкретни занг зана мега насшоти ҳамин нарх наво бо насиб боша суҳбат мекунем. ба эълони нуҳум мегзарем дӯстон. любителои астраҷӣ айни ҳол дар ноҳияи восеи автомобил қарор дорад. 2000 аст солаш, кӯҳна нестем бардорон. солиш 2000 55000 сомонӣ. дигар автомобилҳо бардоро аҳамият дода бошен, нархошон мефурояд. ами астраҷӣ, BMW и автомобилҳо бардоро нархошон местанд. 1.6 мотор инжектор. хоб газ бензин ардаш чотка кор мекунад, қоидави зебо. рақамҳои 988 52 79 54 WhatsApp дастия карда муроҷиат кунед. мошина ҳолатш хуб аст. сарапина дора рости гап, утилизатсия ҳам дорад. даҳум эълон мегзарем. любителои астрааш ҳаминҷа бошен агар. айни ҳол дар шаҳри Норак автомобил қарор дорад. 2006 аст соли мошин. хуб 45000 нарх, бензини холӣ, 1.6 мотор, коробка бошад механика. рақамҳои 934 09 08 07 ё ин ки +7 966 198 65 50 занг бизанем. алиш намешавад мега. масъалаи ивазшавӣ нест. то охири моҳи май утилизатсия дорад. агар ки таби дил бошад астрааш касе ки бикова бо чунин нарх наво, марҳамат дӯстон, арзонтарак аст. аз номи канали мо касе ки занг бизанад, аз номи канали Авто ТВ ҳатман боз муомила карда мешавад. ба охири барнома хоҳишмандем бардоро лайкаро фаромӯш накунед. ёру рафиқ, акау дудар, хеш табор агар бихоҳам мошиншона савдо кунанд, ягон техникау квартираҳоро бихоҳам савдо кунанд, бардоро дар канали мо метавонед ки ба савдо гузоред. рақамҳои мо барои реклама ҳатман муроҷиат кунед.
ба шумо ташаккур мегӯм, то ҳамин дам бо ман будед. Наворро тамошо кардем, ман миннатдорам. То наворҳои оянда хидмат ёр мададгор, тамошад паноҳтон ба худо дӯстон.